ҳамин як гап бачаҳои ғариб да гуфтаним. ҳамин тобистон да асоб бина, агар занг задан тонаи тоҷикистону гуфтан хебиё ёдат кардем, ё ки ҷурот занг задан брат дигар намебиёи тоҷикистон хона, боваршон накунед, мошенникоанд. мебиёӣ фақат алафдарав ҳезумкашӣ бои ҳама чизи безебуш ҳашар. ин рӯз ҳашари ин шай, пага ҳашари ваюш. бо паги дига ҳашари раҳсоскунӣ ва ҳашари кӯчасоскунӣ. ин аҳвола бин. байни я дайрода рафте семни михел ки ҷо ҳашар. короче бовар накунед, агар ҳами хеле одамо занг задану ҳамин гапҳоро гуфтантона сразу телефона дар рӯшон кушен. оё мошенникоанд, сартона то метиянд мехезен. дар ҳамин байни видео 39 секунд вақтона мегирам, я реклама мекунам. ширкати бобои лангарӣ. кадом нафаре ки граница гузаштанен аз Москва, Подмосква, ба дили пур дар ин номеро метавонен занг занен. мошиноро дидестен? мошино фулан. ҳамашон комфортни, тоза озода, ба дили пур. кадом нафаре ки аз Москва, Подмосква граница гузаштанен дар ин рақамо занг мезанен. иншааллоҳ ки инум хе ба тахти пӯш задагӣ хов рафта мерен границао ав субҳ хов рафта мехезен мебиёен. агар ҳуҷҷатотон ягон мушкилӣ дошта боша пешакӣ ҳамин акара гап занед.